ассалому алайкум, атони азиз точкаҷӯлам. Аз он нафароне, ки дар хонаи Аллоҳ таоло дар Маккаи Мукаррама Мадина Мунаввара шумо дар он ҷо ҳузур доред ва дар он ҷо мебошед, дар моҳи шарифи Рамазон рӯзаи ба шумор мондааст ва 10 рӯзаи охираша иншоалло ки фурсатро аз даст намедиҳед, эътикоф мешинед. Эътикоф барои шумо хеле муносиб аст ва илтимос аз шумо дорем ки дуоро дар ҳаққи мусалмонҳои рӯи олам, бахусус беморон, бахусус нафароне ки фарзанд надоранд, бахусус нафароне ки шавҳар надоранд, зан надоранд, ё ки мехоҳанд дар талаби илм ҳастанд, дар ҳаққи ҳама ино дуогӯ бошем. Дар ҳаққи ҳама он ҷойҳое ки мусалмонҳо дар кишварашон ҷанг ҳастанд дуо кунем иншоалло. Дар хонаи Аллоҳ таоло дар вақте ки дар ибодат мебошед иншоалло. Шумо миннатдорам ин барои он ҳоҷие ки айни ҳол дар Маккаи Мукаррама Мадинаи Мунаввара ҳузур доранд. Барои ҳамин ба шумо расонданиям ки иншоалло ки дуогӯ бошед дар ҳаққи ҳамаи мусалмонҳои рӯи олам. Аз он ҷумла он ҷойҳое ки ҷанг задааст дуо кунед иншоалло, ва аз он ҷумла дар ҳаққи беморон ва дар ҳаққи толибилмон ва дар ҳаққи ҳамае ки чӣ мушкиле ки дорад дуо кунед ки мушкилашон Аллоҳ таоло осон кунад. Амин я раббал аламин. Миннатдорам аз шумо.